салом мухлисони беҳтарини дунё. асбабе ки хабарҳо кам буд, видеои нав дар канал намебаромад. имрӯз ман барои шумо хабарҳои муҳимро ҷамъ кардам ва дар муддати 4-5 дақиқа шумо аз ҳамаи чиз пурра хабардор мешавед. лекин пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо компанияи 1x мебошад. рӯзи 22 феврал соати 18:00 ба вақти Москва Барса дар хонаи худ Эйбарро қабул мекунад. агар аз ғолибияти Барселона боварӣ дошта бошед, то ба ссилкаи комментария буда даромада ставка монед ва бо промокоди Барса TG соҳиби 6500 рубл шавед. дастгирии шумо пешравии мо. ҳамлагари Леганес Мартин Брейтуэйт наздик аст ки ба Барселона гузарад. дастаи каталонӣ барои бозингари 28-сола 18 миллион фунт пардохт мекунад. ин нарх дар шартномаи ӯ навишта шудааст. барои чӣ ин трансфер ҳоло амалӣ нашудааст маълум аст, аз сабаби ки вақтои охир дар даруни Барселона ҷанҷол рафта истодааст дар бораи президенти даста. ба ин нигоҳ накарда Барса мехоҳад ин трансферро ҳамирӯз амалӣ созад. пагоҳ бошад ӯро дар Камп-ноу пешниҳод мекунанд. шартномаи Брейтуэйт бо Барселона то июни соли 2023 баста мешавад. даъват кардани форвард ин хоҳиши тренери Барса Кике Сетьен буд. ӯ бозингари Леганесро интихоб кард нисбат ба ҳамлагари Хетафе Анхел Родригес. Леганес умед дошт ки бар ивази Мартин Брейтуэйт Ла Лига ба онҳо ҳам иҷозат медиҳад ки ягон форвард бихаранд. Леганес ба Федератсияи футболи шоҳонаи Испания дархост рӯй кард ки даста мехоҳад ҳамчун Барселона барои худ бозингар бихарад, аммо дархост рад карда шуд. Федератсияи футболи Испания дар дархост навист ки Леганес наметавонад дар вақти маҳкам будани трансфер бозингар харад. ин шикасти регламент мешавад. барои аз рӯи қонунҳо танҳо ҳамон дастае метавонад бозингари нав харад ки аз сабаби травма он даста бо муҳлати дароз аз бозингараш маҳрум шудааст. бародарон, аз як ҷиҳат гирем ин номардист. барои чӣ як даста метавонад аз як дастаи дигар ҳамлагар харад, аммо дастаи ҷабрдида наметавонад бар ивази бозингараш як каси дигарро гирад. як схемаи бемаънӣ, аммо чизе шуд ва боварии комил дорем ки Брейтуэйт дар ин ним сезон худро хуб нишон медиҳад ва барои Барса холҳои муҳим ба даст меорад. агар не, то Барса ҳуқуқ дорад ки тобистон бо ӯ шартномаашро қатъ кунад. дӯстон, шумо чӣ фикр доред дар ин бора? оё Федератсияи футболи Испания боадолатона кор кард ё ин ки не? ҳатман фикри худро дар комментария нависед. аммо бошад мегузарем ба хабари дигарӣ. капитани Барселона Лионел Месси дар бораи ҷанҷоли марбут ба паёмҳои интиқодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ алайҳи бозингарони собиқ ва ҳозира сухан гуфт. рӯзи сешанбе Бартомеу бо капитанҳо дар бораи вазъ дар шабакаҳои иҷтимоӣ суҳбат кард. оё тавзеҳҳои президент шуморо боваркунониданд? дар ҳақиқат ин ҳамон маро ба ҳайрат овард, зеро ман дар ин ҷо набудам ва танҳо сафар кардам. вақте баргаштам каме дар бораи вазъият фаҳмидам. президент он чизеро ки мо ҳам дар нутқи оммавӣ ва ҳам дар нишасти матбуотӣ гуфта будем, ҳамонро гуфт. ман дар бораи он чи воқеа ва вазъият чизе гуфта наметавонам. он чизере ки ӯ ба ҳама гуфта буд, ҳамонро ба капитанҳо дар танҳоӣ гуфт. аммо ин шуморо ба чӣ бовар кунонид? ҳақиқат дар он аст ки вақте ин гуна ҳодисаҳо рух медиҳанд, ба назарам аҷиб менамояд. аммо онҳо инчунин гуфтанд ки далелҳо пешниҳод карда мешаванд. мо бояд интизор шавем ки ин ҳақиқат аст ё ин ки не. ман чизе дигаре гуфта наметавонам. шумо бояд интизор шавед ки ин ҳама чӣ натиҷа меорад. аммо ин вазъ барои ман аҷиб менамуд, гуфт Месси. нимҳимоятгари Манчестер Юнайтед Пол Погба метавонад дастаашро тобистон тарк кунад. тибқи иттилои ESPN Погба интизор аст ки тобистони ҳамин сол клубро иваз кунад, аммо бритониҳо намехоҳанд ки нимҳимоятгарашро бо талафот фурӯшанд. қайд карда мешавад ки Юнайтед ният дорад ки барои Погба зиёда аз 150 миллион фунт ба даст оранд. Манчестер Юнайтед омода аст бо ҳар клубе ки ин маблағро пардохт карда мехоҳад музокирот кунад. хабар дода мешавад ки Погба мехоҳад ба Барселона, Реал Мадрид ё Ювентус биравад. бо вуҷуди ин, ба гуфтаи Daily Mail, Юнайтед ин тобистон метавонад маҷбур шавад ки бо Погба ҷудо шавад, зеро танҳо як сол пеш аз ба охир расидани муҳлати шартномааш бо клуб мемонад. қайд карда шудааст ки Реал бозингари фаронсавиро на бештар аз 50 миллион фунт стерлинг арзёбӣ мекунад. аммо интиқоли нимҳимоятгар ба клуби Мадрид аз эҳтимол дур аст, зеро президенти Реал Мадрид Флорентино Перес мақсад дорад ки Неймар ё Килиан Мбапперо аз ПСЖ бигирад. Ювентус инчунин маҳдудиятҳои молиявӣ дорад. клуби италиёвӣ метавонад кӯшиш кунад ки яке аз бозингарони худро бо қарордоди Погба дохил кунад. дастаи турнӣ аллакай кӯшиш кард ки ин фурсатро дар тобистон истифода барад, вақте ки ӯ мехост ки ҳамлагари Пауло Дибаларо барои ҳамлагар Ромелу Лукаку иваз намояд, ки оқибат ба Интер гузашт. Юнайтед метавонад қарордодро бо Погба то соли 2022
зуд тамдид кунад. Ин вариант дар созишномаи кунунии фаронсавӣ нишон дода шудааст. Аммо ваз дар атрофи нимҳиматгар ки баҳси байни агенти бозингар Мино Райола ва сармураббии Манчестер Юнайтед Оли Гуннар Солшерро бадтар кард, метавонад боиси боз ҳам паст шудани арзиши Погба гардад. бародарони ҷун, мехоҳед Погбаро дар дастаи дӯстдоштаатон бинед? Дар боло овоз диҳед. дӯстон, ба ҳамин тамом, Барселонаро дӯст доред ва канали Барса Тиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хайр, дар паноҳи Аллоҳ.